ҳадафҳои эълони соли маърифати ҳуқуқӣ якчандто мебошанд. аввалан тарғибу ташвиқи арзишҳои демократӣ аст. яъне вақте ки инсон дар ҷомеа зиндагонӣ мекунад ва мувофиқи конститутсия халқ сарчашмаи ягонаи ҳокимияти давлатӣ аст, пас халқ тамоми арзишҳое ки дар ҷомеа ҷой дорад бо назардошти идоракунии давлатӣ, бо назардошти пешбурди соҳаҳои хоҷагии халқ дар ҳама равандҳо бояд ширкат варзад ва аз ин рӯ пешвои миллат боз як бори дигар ҷиҳати тақвият бахшидани арзишҳои демократӣ ин солро ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ эълон карданд. дуюм ҳадаф баландбардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандони кишвар аст. маърифати ҳуқуқӣ худ маҷмӯи донишҳо дар бораи қонун ва арзишҳои ҳуқуқӣ мебошад. ҳар нафаре ки иттилооти дуруст дар бораи қонун дорад, рафтори қонунӣ содир мекунад. ҳар нафаре ки аз ҳуқуқҳои худ бархурдор аст, андешаманди он аст ки ин ҳуқуқҳо суистифода нашаванд ва уҳдадорие ба вуҷуд наояд ё ки ҷавобгарие нисбати ӯ татбиқ нашавад. ва сеюм эълон намудани соли маърифати ҳуқуқӣ бевосита дар замири мардуми тоҷик боз ҳам ҷой додани эҳтиром ба қонун аст. имрӯз бинед мувофиқи конститутсияи кишвар дар баробари ҳуқуқҳои инсон уҳдадориҳо ҷой дорад. пас ҳар як инсон дар давлати демократӣ вақте ки зиндагонӣ мекунад ду ҷанбаро бояд ба инобат гирад. аввалан он ки ҳуқуқ ба ӯ дода шудааст ва меъёрҳои бештари конститутсия ба ҳуқуқҳои инсон бахшида шудааст ва дар баробари он уҳдадориҳои муайян ба монанди риоя кардани конститутсия ва қонунҳо, ҳифзи ватан, ёдгориҳои таърихию фарҳангӣ, пардохти андоз ва дигар уҳдадориҳои ба зиммааш вогузор аст ки агар онҳоро иҷро накунад ӯ ҳамчун шаҳрванди қонунриоякунанда дар ҷомеа эътироф карда намешавад. пас ҳамин ҳадафу мақсадҳо аст ки имрӯз дар кишвари мо соли маърифати ҳуқуқӣ эълон шуд ва ман андеша дорам ки ҳар як шаҳрванди тоҷикистон бояд бевосита 10 боб ва 100 моддаи конститутсияро аз ёд кунад.